Ассалому алайкум бародаро, салом ба тамоми ҳамватанони азиз. Пеш аз ҳама рӯзи ҳар яки шуморо ба хайру шодӣ мегӯям. Дар ин навор якчанд мошинои беҳтаринро аз мошинбозори Душанбе омода кардем ва имрӯз барои шуморо пешкаш мегардонем. Ва инчунин ҳамаи ҳамин мошинҳоро шумо метавонед через кредит аз Алиф Банк дастрас намоед. бо Алиф соҳиби мошини нав шавед. Пулашро бошад то 5 сол ва ҳузур пардохт намоед. Солона ҳамагӣ 16% бо доллар. Муфассал дар сайти afta.alif.tg ё ба рақами 900 занг занед. Марамат бародаро, Audi A6 соли 2015, объеми мотор 3.5 бензин. Марамат роз як салон шам бегирем, салон шо як камшо кунем бародаро. Европаи мақсад мошинчак. Визалай бада 173,000 пробег, мультиру гол компьютер, климат контрол, охлаждение, массаж, обогрев пеш, қафу, автомат, старт-стоп шуна бари мақсад скоростлай. Полный наворот. Як хафа тамошош кунем. Аками Audi чанд сом гуфте? Нарх чанд сом? 290,000. бо савдо дорад. номеро телефони ҳамон бародар 97 41 600. занг мезанем барои шумо раву бештар маълумот метан ва боз муомилаани дорад. марамат бародаро, Прадо соли 2008 солай. Европа, объеми моториш 4-6 силиндра. Бозам аҷо шахшу ба навор мегирем, тамошо мекунем. Хоб марамат салон, кожа, дарои электропакет, обогрев лиф. Хоб автомат, старт-стоп, монитор. Хоб на потолокша монитор дорад. мақсад полни наворотанд. мақсад мошин худаш мешинад, мехезад, задни камера. номеро 97 40 04 03 922 11 15. хоб 220,000 сомонӣ боз муомила дора бародаро. салом ба ҳамаи бародаро ва подписчикои канали Автолайф. инҷо Улави Чиходо аз магазини Автолайф аст ки бо нархи арзон шумо метавонед дастрас кунед ва инчунин шумо метавонед заказ кунед ва доставка ба тамоми шаҳри ноҳияи Тоҷикистона ройгон аст. ва адреси магазини мо бародаро шаҳри Душанбе, автоцентр, дарини прокати шассе даем ва тамоми ин чиходо мебинед ки тамоми ин чиходо ки шумо дида истодаед ҳама бо нархи оптои барои шумора ҳисоб карда мешавад. биё ту ба Автолайф, пулод намешава ҳайф. мошина фасон бикун, душман бина кина кайф. фанди бародарҷон, биё ахе чиходора биза, зимистон шидеса гармак мегардид. саломат бошед. Hyundai X, Corolla X, солиш 2008 сол, 4 та баллонина, дискои айхичан, 1 сола ҳуҷа, 1 сола ҳуҷа тайёровка. Моториш чанд ака? 1.8 XL, бензини холӣ. Бародаро номерош падаркан. Озина салонша сиёнка мекунем бинед.
Şöyle ders odayım yine. Daro elektropaket hal. Salonda. Şöyle ders odayım her çoğu dar elektropaket. Multirul dora. Kansaner kor mekna. Monitor. Коробка автоматика. Нархи чанд қака? 150,000 бо муомила дорам метавонед тариқи қалиб бо кредит харидорам. номеротун чанд ака? 910 11 метавонед зан занем бо муомила кунед. BMW F20 бародаро 2006 сол объемаш 1.8. Tuvalet salon. Так, салонша тамошо кунем. F20. Тайровка чанд қайга ака? 4 моҳ дига? 4 моҳ дига тайровка дорад хачи бекиша. Ахивош ҳам бинем. Ахивош ручной. Пешош электропакет, коробкаш механик. Салонуш тоза. 4 моҳ тонировка 1.8. гази заводской 120 нагардад нагиред. чанд та 10 та газ қати аст, 120 мегардад. 10 та газ қати 120 гарантияш қати мегардад. Лекин фақат ами Газпром мезанид. Фақат Газпром. Беҳтарин мошинча. Кадавои тукча. Кадавои соз. Чанд ҳафтаст шака? 85 та бо муомила мешава. 85 та мега бо муомила мешава. Номро 006 77 95 00. мараванд занг занакада хатиш муомила кунем. мошин камил дesa метавонед тариқи халиф кредит харидорӣ намоед бардоред. Ма тани кавакаи шак. Opel Vectra солиш 2002 мотор 2.2 бензини холӣ 4 та балони нав 1 сола ҳуҷҷат тонировка боз салоншона сиёнка мекунем бинен бародаро номерошон падарка боз салонша сиёнка мекунем бинен ина салонаш чиқадр даст додаем скамейнко ҳама кожаам чиқадр даст додаем дута дари пеш электропакет мультирул задний камера монитор коробкаш механика нархш чанд қака 75,000 бо муомила дорад бо шумо метавонед дар тариқи алиф кредит харидорӣ намоед. номеротон чанд ака? 93 100 93 метавонед зан занед бо муомила кунед. Mercedes Benz солиш 98 сол мотор 2 газу бензин 4 та балони нав заргӣ 1 сола ҳуҷҷат салонша сиёнка мекунем бинен бародаро номерошон падарка чиқадр даст додаем на салонаш чихолои хуб задагиянд дидаи судаем консонераш кор мекуна коробкаш механика ай дута дари пеш электропакет
Narx çand aka? Narx. 60000 бо муомила дорам метавонед тариқи алиф бо кредит харидориш намоед. Номеротон чанд ака? 97 97 06 60 метавонед занг занед бо муомила кунед. салом дӯстон, барои хариди мошин маблағ намерасад. Мошин дӯстдоштаатонро бо алиф ҳозир бихариду пулашро бошад дар давоми 5 сол пардохт намоед. Солона ҳамагӣ бо доллар 16% бо сомонӣ 32%. пешпардохт бошад 30% аз нархи мошин аст. барои хариди мошин шиноснома бо ҷои истиқомат, премия яъне рақами мушаххаси андозкоранда ва ҳуҷҷати даромади 3 моҳи охир лозим аст. агар соҳибкор бошед, патент ё шаҳдонома бо расиди андоз барои 3 моҳи охир пешниҳод намоед. муфассал дар сайти avto.alif.tj ё ба рақами 900 занг занед.